Салому алайкум, дӯстон. Якумон ҳамашон телефонхарӣ омадагианд, телефонҳо плюси подаркаҳош қатиянд ва якае дигаамон боша. Салому алайкум, ака. Соз хуб, ака, саломатиҳо хубанд? А кадом тараф омаден, акаҷон? Метро Рассказовка. А метро Рассказовка омадагианд. Худтон як ҷои ватани да асл? Ноҳияи Рӯдакӣ. На, ноҳияи Рӯдакӣ буда, ака. Ленинский район мешавад? Бале. Гарнест, ака. Якамон ду телефон гирифтага, ята телефони бюджетный худ Smart N Infinix. Нархи телефон чанд сума, яка, телефон? 6,5 ҳазор. 6,5 ҳазор. Нархи дигари чанд сума, яка? 16,5. 16,5 ҳазор. И телефони Neo шашай, айҷати заряд ягон тақси намекашен. И телефон бошад, телефони арзонак, мисол, барои мисол рӯзои мисол истифода бурдан обычный. Плюси подаркаҳошо мегирем. Оза подаркаҳои якара мекушоем ва подаркаҳои яка биги, яка, диташа якбора. Касе ки телефон харидорӣ мекунад, соҳиби ҳам хел подарка мешава. Касе ки агар бо ду телефон мехарад, ду подарка мешава: якта МТ сиду наушник беспроводной ва айдимаш боша биромад, якта чота ҳамин қызиқи бад биромадеса, якта подарка машинка. Ин ака рӯзои нағза истифода кунед.